Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарои азиз, аксе ки дар ҳамин ҷо мондагиам, ҳамин хоҳар Мирзозода Гулрухсор ном дорад, соли таваллудаш 2003. Кам кам бемории рӯҳӣ доштай. Аз санаи 9 май ин ҷониб беному нишон шудагиай дар Москва. Кӯдаки майдаи ширхӯра дар хонааш мондагиаю баромада рафтагиай. Хоб, пеш аз инам чанд бори дига гум шудагӣ будай. Пеш аз инам чанд бори дига аз хона баромада гум шудагӣ будай. Мулло овардиян, хондаша, чанд бор хондондиян, мисол, хеле соз шудагӣ будай. И дафъа ҳамин қаме коман ягон ҷо пайдош намекунанд. На отдел мондаю, на спецприём у, тамоми ҷоро кофтесиян. Хулоса, намедонанд, ки ҷо рафтагай, дар ки ҷоа, ҳеч ка намедонанд. Аз бародару хоҳарое ки тамошо дорен, алалхусус мардуми Москва, бинен, ҳамин сурата хушрӯ нигоҳ кунен. Яке агар ҳамин хоҳара дар ягон ҷо донен, биданша, дар рақамҳои шавҳараш занг занен. Иҷа рақамҳое ки мондагим, ин рақамҳои телефони шавҳарша. Бо як бори дига мегӯм, бародаро, ки кӯдаки ширхӯр, кӯдаки майдара монда, биромада рафтагиаи зана. Видеода бетарафӣ накунен.